салом алейкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Имрӯз хостам ки тарзи тайёр намудани як намуд ширинии беҳад машҳур меренгуи рулет барои шумо омода созам ки и бо хоҳиши чанд нафари шумо буд. Манам якум бор тайёр кардастам, лекин бо ҳавас, бо як меҳру муҳаббат барои шумо тайёр мекунам ва рецепти гуфти гапо чот ки барои шумо рецепти асосиша метиҳам ки бе ягон хатогӣ барои шумо мефаҳмонам. Сар мекунем аз тухм. 6 дона тухми категория 1. Агар ки дар Россия бошен коробгошта категория 1 навистагия ва дар Тоҷикистон бошен категория нестаи ҳами хел тухмое ки калон хушрӯвай бо ҳастай тухм беҳад калонай ва ё не средни тухмай тухмои майда ҳам ҳаст вай нестай ҳами средния дар назар бигирем ки ман барои шумо сода када фаҳмонам, шумо ҳам тайёр кунед. Бисёр одам метарса аз ина тайёр кардан барое ки мисли бизяй мисол якум бор чихелай ҳама дар тарсай, лекин осон буда, ягон мушкилӣ надоштай. Ман ки тайёр кардам, иншоалло шуморам метонед. Дӯстони азизи ман, 6 дона тухма ман тарозу кардам. Ҳар як донаша як хелиш 33 грамм, як хелиш 36 грамм, ам хел граммош меброя як дона тухма. Анамиҷа духтаро 198 грамм сафеди тухм буромадагиай. Зардиша як тараф мемонем, барои ягон чи дигар дар кор мешава. Холодильникда руша ба салафан пушонда бумонед. Ва сафеди тухм 198 граммай, 6 дона тухми категорияи S1. Ана иҷа бо шакарай ба қошиқ чен кардам, барои ки тарозу надорем. Бисёритон 20 қошиқ шакарай 270 грамм мешава. 270 грамм 20 қошиқ шакар. Мо ҳамиҷа 5 паток кам шакара меандозем. Даже то 6 ҳами паток мешавада, ҳами хел кам як бора намеандозем ки шакар камтар мушкилай ба миксери дастӣ заданаш. Обороти миксери ма пастай 300 ваттай. Вақте ки миксерои калон боша, планетарни миксер боша, шумо дар 10 дақиқа ҳами хел кам дохта шакара тез мезанед. Ба миксери ихали 15-20 дақиқада мезанед. Ҳеҷ гап надора, камтар вақт мерава, лекин муҳим тонистем аз уҳдаш меброем. Меренгуи рулет нозукиш ҳамидай дӯстони азиз ки шумо духовкара градусша хушрӯ монда тонено, вақтша муайянша, ман ҳамаша ҳозир мефаҳмонам. Анамиҷа бояд блистяши шавам. Хел бинед чӣ хел рангаш чӣ хел шудагия, ба сахти хушрӯ 4 дона лимони кислота ҳамроҳ мекунем. Вақте ки шакарош об шуд, камтар мезанем. Баъд крахмал 1 қошиқ 20 грамм крахмал гирифтаги ма, 1 қошиқи калон крахмалай. Охир да крахмала меандозем, 1 минути дига ба миксер мезанем. Тамом, аллакай тайёр шуд. Крахмал паҳн шуд дар даруни ҳами бизе кардагимон. Ана михел дар листи размери листи ма 33 сантиметр дарозиша, 31 баршай. Ана мирам шумо дар назар бигиред. Баъд духовкара дар 150 градус мемонем, соата нигоҳ мекунем 35 дақиқада дар мобайн. Худаш ҳами хел пухта мешава. Слонови кост мегем, камтар ширчои ранг анам хелда тайёр мешава. Сафедаи худаш камтар ширчои мешава, хали светли слонови кост. Ина бинед дӯстони азиз, бисёри баъд намекунем ки сирх меша, месӯза бизе. Ам 150 градус баланд намонед. Ана михе 150 да бинем, болош қоқаю, дарунаш мулоимай. Дарун мулоимакай, болош хали қоқ шудагай. Бояд ҳамихе бошад, ҳами рулет меренгуи. Духтарои азизи ман, рекламара то охириша тамошо кунед, барои шумо. Дӯстони азизи ман, хоҳарои азиз, модарони меҳрубон, ман мехоҳам ки ҳамаи шумо ҳам битонен ҳами кора айёдаш бироем, бекор нашинен дар хона. Коре ки ман барои шумо пешкаш мекунам, кор дар ширкати Атомай корейския, номери 1 дар ҷаҳон Корея косметикашай. Беҳад сифаташ нағзай ва коре ки шумо мекунен кори осонай. Шумо таварабарот намекунен, борфурӯшӣ кардан намегардем. Танҳо дар хона нишаста бо тариқи интернет шумо кора пеш мебарем. Барои шумо лозимаи ҳами 2 одам таги дастонда мегирен, тамом структураи хутона шумо аллакай месозен. Бо ҳамин
ду маротиба харид мекунед дар як сол. Тамом ҳамин ду одам мебурен ду маротиба харид мекунед. Шумо метонед коргари ширкати Атом шавед. Шумо ба мартабаҳои баланд рафтан мегирен. Шумо бор намефурӯшед. Дӯстони азиз, номеро дар рӯи экранай. Маълумоти бештару пурратарро барои шумо мефаҳмонанд. Барое ки ва ё кор кардестиянд ҳамаи чизои навигарии ширката медонанд, барои шумо мефаҳмонанд, ҳамроҳшон кор мекунен, як командаи худтонам месозен. Ойликош беҳад баланда, ҳатма сазовори ойликои баланд мешавен ва ҳар як зан мехоҳад ки бо худаш пул дошта боша барои пешравии зиндагиш, камбудиёша бо камтар худаш бартараф мекунад. Гарчанде мардакорам кор кунам, мо бояд ёрдам кунем, дар қабати мардакои худмон бошем ки зиндагимон бо осонтар ҳама мушкиломонро ҳал мекунем. Дӯстони азиз, бетараф набошен. Ширкати Halala сертификат дора ва беҳтарин маҳсулото дора. Шампуное дора ки барои мӯи сара ғафс мекуна, мӯи сара резонданша манъ мекуна. Доруҳои беҳтарин дора, барои тамоми дардҳо дору дора, барои касалҳои пӯст ҳам дора, барои доғи рӯй дора ва барои маршинка дора, барои нами угри руда ҳарчи мебуроя, барои намиё беҳад кремои нағз дора. ҳам барои худтон харидорӣ мекунен, ҳам кора пеш мебарен. ягон ҷода бизнес карда бор намефурӯшен. Дӯстони азиз, нависен, кора шурӯъ кунен. Муслима да нависен, номерош дар рӯи экранай. духтаро ҳамсӯҳбат шавен, ҳамаро мефаҳмонад доир ба ширкати Атом. ана михел духтарои азиз, сливки мода мегирем 300 грамм ва сливкиро мезанем сахт меша. сугушонкара беҳад ма кам ҳамроҳ мекунам, барое ки худ сливки ба мазаакай ва ширин нестай. сугушонкарам камтар ҳамроҳ кунем, хеле камтар мазаи ширинӣ кунам басай. хишиб ширин нашава, барои чӣ ки ҳамин меренга худаш ширинай, беҳад ширинакай. одамои сладкаешка боша беҳад ширинира нағз медидагида зурай меренга. кадоме ки шириния сахт намехоҳа хӯрданаш ва ё да ихел меренга барои одамои ширинихӯрай. дӯстони азизи ма ина мегӯм. баъд крема ширин намекунем. джем ягон намо дошта бошен, камтарак джем кунен. и асосан меваҳои зинда қатӣ мекунанд, клубника ва малина живой боша. дӯстони азиз, ки агар ман заморожене доштум бо нахостум, барое ки меренга буд об шуданаш мумкинай. клубника доштум заморожени, гуфтум ҳозир моном вай мешава. ман бояд конфитюр тайёр мекардам, конфитюр накардам. боз меша лимони курд. лимони курда блендер дар кор буд. ба вай аплисин, мандаринам хеле қатӣ тайёр мекунам. ман надоштам чиз блендер ба тайёр накардам. мехостам барои шумо як бор лимони курда тайёр кунам. шуморам бубинед чӣ хел бо лаззат мешава. иншоалло бо ягонта блендер гирам, баъд барои шумо нишон медиҳам. асосан дарунаш хеле ягон хел мева дора. ман ихе меваҳои зинда доштам. аплисин, баъд киви доштам. нахостам дарунашда ихали меваҳоро кунам. асосан амо малина ё клубника боша лаззаташ дигаре, ё лимони курд ё аплисинови курд. ихали чизо дар дарунаш хиёлам таъмуш дигар мешава. ҳамроҳ накардам дар болош. барои ороишаш ҳамхел реза карда мондам ки як ороиши зебо бо мева дигарай. анам хел дӯстони азизи ма тайёр шуд. беҳад осон буда, ягон мушкилӣ надора. хоҳиши шумо буд, ина тайёр кардам. ҳатман ба ҳамин рецепт тайёр кунем. аҷоиб хушрӯ мешава. описании дар рецептша менависам, граммша ба қошуқ бо менависам. анами тухми средни 6 дона, як листи нами гуфтагима 33 сантиметр ба 31 сантиметр баршай, 33 сантиметр дарозишай. туғри хушрӯ мебиёя. вақте ки пух бо камта дам мекуна ҳамин бизе. дарунаш мулоимакай, болош ҳам хе хрустяши қуқар мебиёя. печонданаш камтар нозукай, эҳтиёт кунен, лекин ягон ҷои тарс надора. саломат бошен дӯстони азизи ма. ҳамеша бо мо ҳастен, то охири навора ҳамроҳи ма ҳастен. дастгириро фаромӯш намекунен. лайкҳоро барои мо дареғ надорен ки ман кӯшишҳоро барои шумо кардистам. ман камтар аввал буридам, барое ки ҳамихел лаваш камтар қоқакай бурида гирифтам, ба мобайнша нишон додам. ана 2 соат истод, камтар питатса кардак.
баъди 2 соат дар холодильник бояд бимонем. Ма кухнем ки хунуктар буд ҳамихе болоша пӯшонда мондум. Питаца кард ҳама вақт болоша пӯшонда монен. Пеш аз крем кардан бисёри вақт мегиранша дар ҳамун хел бе крем бе ягон чи болоша крем накарда вақти печондем рулета мепечонанд дар холодильник 2 соат мемонанд. Метонен ин хелам тайёр кунен. Ма дар холодильник намондум, дар ҳамин кухни тирезара кушодум, салқинак меша. Дарав хунукай бериниму 25 градус минусай хунукак мешава. Анам хел болоша пӯшондум, истод питаца кадак. Дӯстони азизи ма, инамиҷа камтарак бо самбуса пухтам. Самбусаро тарзи тайёркуниш бисёр дар канал ҳастай, чандин рецептуш ҳастай, чанд намуд самбусаҳо ҳастай. Ма ба тарзе ки ҳама вақт тайёр мекунам, об, намак, камтарак разрихлитель меандозам, шӯрак мешӯрам, хамири самбусарам сахтак мешӯрам, баъд местахела дам мегира, рӯ мегира, тунук када равғани гов, равғани вай камтар алейна, баъд кадом маскае ки маргарине ки дошта бошен ҳамроҳ мекунен ва ҳамин фоизаш бисёртар боша бо хубаю маргарина ё шедралета ё три желания Қазоқистон ма ҳамхалиёра ҳамроҳ мекунам. Салом алейкум дӯстони азиз. Хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз мо рафтестем магазин тамошо гудако қатӣ. Инам ҷои мо инам хе барфа, инам хе ҳама бинен чӣ барфа. Мо Астанадаем, Қазоқистондаем. Бисёр савол метиҳанд дар куҷошен. Дар Астанаем, ҳам Нурсултан буд, бози Астана шуд номуш дар пойтахташ. Ина гудако ятай дигар шай қафо омадестай бачаи калоним. Мерафтеисем хунук ай барам ра ҳавқа сёмка намекунам. Инам ҳози телефона қапидам дастам яхка дистай. Беҳад хунукай баъд бирабне ҳички нестай дай раҳуру ҳички на. Ама ай пай кору бори зиндагӣ. Ирӯз оди хай рӯзи якшанбе ҳай. Гудако ки хонада будан мебарам шо ҳам я тамошо мекунанд, ҳам ягон чӣ мебинем тамошо мекунем. Хай магазин дорадай хали гипермаркети калона наздики хонамон даем. Хай пиёда меравем. Гудакора овардем иҷа ҳар рӯзои хатной, рӯзои якшанбе. Инам хел ягон хел чӣ мешавада бозӣ барои гудако ягон хел баромад мешава. Гудако тамошо мекунам бесплатния хали ҷоҳо. Инами Зайнабҷон нигоҳ дора ба ҳавас. Ихай чизои детские интересниашон. Муҳим ҳами гудако хирсан бошанд. Барои гудако рӯз ҷудо кардан дар кораи вақт бояд ки мо баремшон ягон хирсандира бубинанд. Ҳаво ҳам қам хунуке ҳам боша зиқ мешаванд. Я мактаб хона бо як ҳафта дар хона будак майдача синфи якай Зайнабҷон дигарош хай мактаб будак пастаяни рафтистиян то хунукӣ бад шудана. Ҳавои мо хунукӣ бад шава мактаб каникул бори мешада, офлайн меша дарсошон. Дигар хонада мешинанд дарс мехонанд. Ҳозираш да ҳаво нормалие мераванд дарс. Инам хел бояд биёрем гудакомуна кам кам хирсандӣ бикунанд. Иҷада овозша барои чӣ киштам ки музикаҳои авторски дора. Мо каналомонда ҳар хел музикаҳоро монда наметонем. дӯстони азизи ман, хушбахтӣ ҳар яки мои фарзанда ё падару модар боша ва шавҳар барои мо ҳамин беҳтарин чизе ки мо дорем. хушбахтира ман дар ҳамин чиз медонам. фарзандом солим бошанд, фарзандом танашон сеҳат боша. ҳар як модар ба фикрам ҳамира хушбахтӣ мехоҳад. оилаи тинҷу фарзандои солиму падару модар ки агар дар қайд бошанд ҳамиёра мо хушбахтӣ меҳисобем. раҳмат дӯстони азиз, бо мо буден, саломат бошен, бо ҳамроҳи фарзандотон тамошо кунен. ҳазор раҳмат ба дӯстони азизам ки ихел суханҳои нағз меган, ихел дилои соф доранд. ҳамеша худованд аз шумо розӣ боша. дар ин дунёе ки уқаеш ки мисол маълум нест ки чанд қаҳай, худованд ҳар яки моро нигаҳбон боша. некиҳоро бисёртар кунанд. гапҳои нағз, суханҳои нағз аз тарафи ҳар як банда, як
хушҳолӣ ҳар яки мо мешава. И як савобай бо дар ислом. дар ҳаққи якдигар ҳамеша дуогӯ бошен. ҳамватанони азиз саломат бошен. то охири навора ҳамроҳи мо буден. худованд нигаҳбонтон бошад то навораҳои оянда.